сериятон халат мепурсен дӯстони азиз дар ин мағоза халатикҳои фасон будай дидин ай туркӣ ягон грамм фарқ надора духт дизайни туркия качествои бошон ганда хушру двойкошай нархш бошад 165 сомонӣ коричневый дорад зеленый цвет дорад светони обычный дорад фиолетовый барои очаҷоно дорад биен духтаракҳои хушру обша обзор кунем барои шумо бинем ки дар ин маркази савдои ануш чӣ намуд либос аст пижамаҳои фасон анаи намуд лосинои пурсен дӯстони азиз дар инҷа наличи ҳаста ира бинем чӣ хушрувак дӯстони азиз ина касада дар кораи марҳамат пижамаҳо бо нархи дастрас любой намудаш аст 110 сом 120 сом 100 сомон тигровка ира бинем духтарако дила беремини ям як дунё намудош ҳастай барои очаҷоноям беҳад вибр бисёре ҳамчунин дӯстони азиз нижни билё иҷа ки диромаден мағозаи оча бача мешавад чӣ барои хиштомонатон харид мекунед чӣ барои хитон барои фарзандатон харид мекунед ҳама чӣ меёвен бо нархҳои дастрас бовар кунед хушругии борошо набинед духтаро маркази савдои ануш дар центри ҳисор мебошад духтаракои хушру такпӯшои занона низ ҳамчунин зиёда аз 50-60 намуд нархи обдоби дона доранд азиз ҳамчунин дар маркази савдои ануш дар маркази центри ҳисор анаи намуд обуфакҳо бо нархҳои шокам бовар мекунед обуфча диден чӣ хушру нарх 65 сомонӣ 75 сомонӣ 75 сомон макасин красов тамоми намуди обуфҳои бачагона ҳастад ира бинед чӣ кроссовкичаи хушру аз кӯдакҳои аллакай моҳа то кӯдакҳои 16-17 то кӯдакҳои подростковира размер доранд швай духтаракҳои хушру барои ина кӯдакҳое ки зал мераванд спорт стил ҳамчунин доранд бонувони азиз духтаракҳои хушру кроссовкиро бинед зиёда аз 20 намуд ҳамашон нархошонам арзон 75 сомон 85 сомон 110 сомон духтарона ва писарона хулас обша обзор мекунем не кроссовки шахсан ман хидмам чиза 180 сом кам нагирифтам ваяй чӣ меган трендай ва качествошам зура 115 сомон дар ин мағоза акой хушру барои кӯдакҳои подростковӣ нигоҳ кунед ами обуфа то 200 сомона фурӯшай агар ки савдо дар районам бошад дар душанбеам набошад дар корвонам ки набошад дар инҷа дӯстони азиз 120 сомон расветкош ҳастай обша обзор мекунем умумӣ карда нишон метиҳем агар доставка хоҳем дӯстони азиз савдогари ҳамин мағоза доставка дора агар аз наздик дидан хоҳем чунон ки гуфтем маркази савдои ануш маркази шаҳр пеши бияк маркази шаҳри ҳисор мебошад дӯстони азиз ира бинед 145 сомон анаем прадоҳои оригинал нам чиза бовар кунед 200 сом кам нестанд 145 сомонӣ азиз нигоҳ кунед аҷа обуфакҳои детский любой намудаш аз золушкагӣ барои красавицаҳои хонаватон марҳамат метавонен чуноне ки гуфтем заказ кунен доставкатон роӣ мекунанд нархошон сар мешавад аз 70 сомон 90 сомон 110 сомон любой намуд нарх аст ва дӯстони азиз ира бинед амқа хусручаакан иёрам низ ҳамчунин доставка доранд размеротон любой хел ҳаст макасинкача бинед хушругиша духтаракҳои хушру боракҳои необычный ганда бисёрай ина гӯдакҳои малюткадам гӯдакҳое ки раҳна мегарданд хеле кроссовкичао кетича ҳама намудаш аст анаи брендан ҳозир 75 сомон буда дӯстони азиз дидед иёрам 150 сомон ма худам дар шаҳр дидагим кам нестай айни ҳол дар ин мағоза бо нархи 75 сомон харид карда метавонем маркази савдои ануш шаҳри ҳисор центри ҳисора дӯстони азиз мағоза нав шудаштаги сачун атметин мекунем дӯстони азиз ватсапшонам мемонам метонем заказ кунем метонем биен аз наздик дида харидорӣ кунем кӯхшима кроссовкиошон зиёда аз 50 намудай ира бинед чӣ дизайнои фасон боракҳои необычни моделҳои 2026 ҳамаш дар амҷа ҳаст духтари бачагӣ любой намудаш ҳаст нархошона намегин духтаро муҳим нарх мебошад муҳим качество мебошад нархошонам дастрас качествошонам зурибад бонувони азиз бонувони туфлиҳои кумбаланд ин барои шумо навори мо ира бинед духтаракҳо чӣ дизайнои фасон доранд аз ино низ ҳамчунин дӯстони азиз ҳам доставка дорам ҳам метавонем бен аз шаҳри ҳисор аз маркази центри ҳисор аз маркази савдои ануш харидорӣ кунед дидем вибр чӣ бисёре барои одамое ки ранги сиёҳа мисли ман дӯст медоранд духтаракҳо ина бинед борои новинка чӣ хушрувак аз ино низ харид карда метавонед барои очаҷоно низ ҳамчунин пастак баландак любой хелеш ҳаст бовар кунед обша обзор умумӣ мекунем навор нарх нагуфтем нашоти нарху наво метавонед дар ватсапшо нависен гуфтем навори мо барои очаҷоноям ҳастай ира бинед чӣ обфакҳои хушрӯини обычни доранд зиёда аз 200-300 намудай
аз ҳамаи духтараку дастафкароӣ мекунанд уна метавонем бо биён аз шаҳри Ҳисор харидорӣ кунем. Кроссовкиҳои кӯдакҳои подросткови духтарои калон бисёрашон мепурсанд ку 37-39 пуш ин намудошам ҳаст. Азиз дигоҳ кунед дар ҷо чихе keçi кроссовки ганда вибрш бисёре барои очаҷону апаҷону хоҳарҷону ана ин намуд пастако пашифи Дубаю турецки чанд намудош аст. Иша бинем дӯстони азиз нархошон намегӯян ганда арзон 120 сомон начосдор беначос вибр ганда бисёр. Мо қарор дорем дӯстони азиз дар шаҳри Ҳисор дар центри шаҳри Ҳисор маркази савдои Ануш. Азиз кроссовкиҳоро бинед чихе украшен кардаги фасон дӯстдорони сангдору валвалу ялял ив набори мо барои шумо аз шаҳри Ҳисор ира бинед духтаро умумӣ карда нишон мечим баъзе ҷошда нарх нагуфтем мебиёен аз наздик нарх навора мебинен харид мекунен дастафкаро лозим бошад скриншот кунед дар WhatsApp чон равон кунед. Азиз нигоҳ кунед дар ҷо макасин вибрш ҳама хеб бисёре зиёда аз 20 намуд ҳама майли духтарако хушро мағоза ки наокшода шудаги размер любой намудаш ҳастай марҳамат духтаракое ки малимаҳан протоколи мепӯшанд барои либосои классика ҳамчунин дӯстони азиз вибри обув ганда бисёр. Дӯстони азиз модарҷоно очаҷоно нигоҳ кунед чихе куртои натуралкои хушрӯтон ёфтум бо вибри калон бо нархи дастрас. Азиз даҷа двойко ҳастай верхо пиджак жемпиро ҳам як дунё намуда ҳастай нигоҳ кунед духтарако хушрӯ барои очаҷонона хеле болопӯшакҳои хушрӯ ҳастай бо азиз нигоҳ кунед болопӯш кардиган любой намудаш ангорка ана ишу бачаҳо духтаракои хушрӯ қимат фурад қимат арзон фурад арзон любой намуд нарх аз ин мағоза бо нархи дастрас дарёб карда метавонем ира бинед дӯстони азиз ҳая дадавонами чамонам ки ваяй верхай нужоба шофёрам гузошта мамали коркадисай чикашаваям ха бони азиз дар ин мағоза ҳамчунин любой намуди двойкача тройкача брукакои джинс бо нархҳои дастрас дорад наличи чуноне ки гуфтем фурӯшанда доставка дорад сайчуна атметид мекунам дӯстони азиз WhatsApp шуна мемонам доставка хоҳем доставка қарор дорем дар шаҳри Ҳисор дар центри шаҳри Ҳисор дӯстони азиз маркази савдои Ануш ва дар ҷо либосакҳои майлютка ганда вибрш бисёра ира бинед духтарако двойка тройка четверка пятёрка любой чи доранд патачашон ина бинед духтарако боракушон ганда хушрӯ ва нархошон арзони бад барои кӯдакҳои майлютка яъне барои ягон гаврабандон дорен туй дорен гап дорен хабар дорен ягон ҷо нароед биён аз маркази шаҳри Ҳисор аз маркази савдои Ануш харидорӣ кунед шапкача калготкича носкича кӯдак печонак любой чи доран аҷёл ина бинед духтарако вибршон чихе бисёра конвертик болиш любой чи ҳаст пиҷакоя бинед королевский агҷо бихарем оригиналша агҷо бихарем аз маркази савдои Ануш дӯстони азиз аз шаҳри Ҳисор духтаракои хушрӯ материалҳое ки ман дар инҷа дестам дар баъзе ҷойҳо намебинам чашми зулайхо нигоҳ кунед зиёда аз 15 ранг дорад аз ино низ наличӣ доранд ина рангош дар болоҳай метавонед аз ино фармоишин ипек паплинои сангдор бесанг натуралка бархат любой чи доранд бо нархҳои дастрас паплинакошон диден 40 сум 50 сум 60 сум ҳар хеле хуб аст обши абзор мекунам умумӣ нишон метиҳам агар доставкатон дар кор бошад агар аз наздик дидан хоҳед марҳамат ина паплинои рулонам доранд наскича паскича ҳама чи ҳаст шарф румоло низ ҳамчунин доранд ипекои купра мепурсидем дӯстони азиз купра ипекоам дар ҷо наличӣ ҳаст 310 сомон ба хелом як либосиш мешавад сангдор бесанг любой намуд вариантҳо ҳастай Алайкум хушрӯ ассалому алайкум имрӯз қарор дорем дар шаҳри Ҳисор дар центри Ҳисор мағозаи нав кушода шудаге метавонем биёин ташриф биёрем сторисои моро муҷдат кунем